Ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони канали Корвон ТЖ. Айни ҳол қарор дорам дар бозори Корвон, тарафи Корвон Сити, панҷум дарвоза. Дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор бастаношкаву шлёпкаҳои занона ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. Шумо бошед дӯстон, наворро то охира тамошо карда, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор бошад фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарий нависед. Ман бошам комментарҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам. Биёед акнун марҳамат наворро якҷоя тамошо мекунем. Ассалому алайкум. Аввал ба апаву хоҳарон расонида мешавад, ки наворҳои пештарада мо каме сабтҳои пештара доштем, зирада наворҳои навдо масалан борои новинкаро ядисеташа мефаҳмонем шумо. Ине басаночкаи новинкаи туркӣ дорем, мақсад любат качествошон нағза, ишам нағза, тирамоҳина дорум, бо ина баҳорона, тобистона ё нағзан качествошон туркӣ, моделои стилои хубан. 180 мефурӯшу, шумо да буё скидка дора, 160 мегӯ скидка мекунемш. Мақсад аю дорем, баъд аз ина ёш дорем, бо амиёра бо баландоша дорем. Мақсад васе бо ина ё намеам ам нархи сенаям якум нишон додагим, сенаям и платформаҳо ҳастанд. 140 сум скидка дора, арзон мешавад. Баъд ина ё скидка мешавад. Неш 150, 170, 130 сомон да метавонем. Ина иҷа бо ҳам пештара ки нишон додам 250 сомона бишава, ишам арзон мешава. И моделои навам туркӣ фирмаи Ризано хубанда, мақсад ки суи нағз нағзан. Кожнишам ҳаст, ҳамаш ҳаст. Ин басаночкаи навбатӣ дорем, ҳама светш ҳаст, нағза качествошон. Удобне, пошнашон чи 170 сом. Ин нархи донаша агар бо кадомеш ки бия ба бозора бо арзон мешавад. Боқимонда мақсад туфли, шлёпка, тапочка ҳамаш ҳаст, мақсад. Ина ин басаночкаи новинка дорем. Ина як пештара камерашон ку. Баъд материалашон аҷоиба, ё 3D материаланда. Удобно. Ҳамаш Туркия, стили Туркия ҳамҷа обшо. Ҳамаш стили Туркия задагем. Удобный бадам. Ина ба як бор ина шумо биненда чӣ хела. Ҳадду шашам бинед, удобный кадаги ай. Мақсад чизи удобный. Нағза качествошон. Туркия, стили Туркия полный. Аму светои сиёша ина ё аму кожаи тоза ина. Ёш кожаи тоза. Ина ё кожаи тоза. Кадомеш ки шумо да маъбуд аст, маъқул аст. Биё ҳамаша нарх. Не гилошам аст барои модарое ки масалан пӯшон ки маъюб ҳастанд, дармонд ҳастанд, меқапа бандошон ба падошошон ба синни соли хичон мувофиқатай мега. Удобно. Модели Туркия. Ҳаст бо иҷа стилои нағз, бо ина шлёпка. Иҷа агар хоҳам чанд сомаи сирхиш? Сирх 170 скидка дора, бо арзон мешавад. Ина ё дорем. Ина ё дорем Туркиё. И Туркиё дорем, ина светоша дорем. Ина свечам дорем. И свечам дорем, мақсад нағз качествошон. Светои безебаш намекунем. Бия ҳамаш қатъи муомила мекунем. Бо амура бо ам фирмаро ай гилош дорем масалан. Ина нағзанда качествошон, и стилои нава. Айрон дорем, ина ём дорем. Ам туфли оз басаночкое ки нишон додем, ам светои чиша шлёпкаша. Ина ина ҳама шлёпкаи оманака. Ина ҳама шлёпкаи нағз, ина прозрачный шлёпка дорум, я ҳозирадам як та мондаге, баъд бо баъдан мешавад иншаалло. Ана прозрачный ши? Кадомо ака? Ина. А, во ам нағз, стилои мақсад порсола буд и яке ҳозир и исолада и қимат чидагиам. Наворҳои навбатӣ мақсад мешлоф. Ё Туркия ё пештара навор да гирифта будем. Ина ба навор набуд. Борои нави Туркия. Ҳама гилоша дорем, лакированишам дорем. Мақсад удобный да. Ина оли чизоша бинед, ина гилоша масай. Из фурӯшон 150, 140, наки нархи оптимиш 120 сомона. Мақсад нағза качествошон. Ино ҳастанд бо мақсад арӯсо да гулдухтарони зебо, мақсад ине ки ба сини арӯсӣ ба хушбахтӣ мерасанд, инора бисёр мегиранд. Да ай пашмакҳо ҳаста, ина шлёпкаи пешмаҳкамаи пашмак дорем. Нағза, ин нағза качество шуд, ин удобный, чизи удобный, чизи хубае да. Баъд ин ай мақсад ба гулдухтарони зебо, ба арӯсакҳои ки ба шавҳар мебаранд, ино мепӯшанд. Нағза, стилои нав Туркия. Ин цветашам ҳаст, ин цветошам ҳаст, ин цветошам ҳаст. И фурӯшон 270 сомона, яки нарх мешиягиш арзон мекунем, медиҳем. Хай инак ина бо макасинои нағз наз Туркия дорем, стилои нав, Туркиёи нав. Пешборика фирмаи Лабутин, фирмаи бифиристанда нағз. Качествои Лабутин да нағз. Ма еш макасинои кожа тоза дорам. Обычный макасинка меган барои ҳамин авратое ки мақсад ҳиҷоб мепӯшанд, чӣ мепӯшанд, барои ҳамво маҳкама канда хуба. Инак бо аз ин макасино фирма дорам, мақсад нағзо бисёр дорам. Хай ай тапочко бисёр аст. Ай ба саночкои мақсад духтарон ки ба синни мактабӣ ё студентӣ ба чӣ мекунанд, таҳсил мекунанд, ино ҳамун баром духтарони зебо мувофиқанд ба он синни соле ки мактабхона мувофиқ ҳастанд. Мақсад чизи хуба, ане качествоам дорам, чизои хубонака. Иш падошош мақсад баландтарака, иш пасттарака, иш баланда. Чизои нав иншаалло бо биёям бо оли насиб иншаалло ба ҳамин қарибои ида борои нав мо меоям. Мақсад ки маҳкамтарако барои мактабхонаҳо, барои студентҳо иншоалло борои нағзомо бо меояд. И буд навори пахши навори охирини мо, бо пас то омадана бо мехӯрем иншоалло. Худо нигаҳбонтон бошад.